دوستانی عزیز ما نوالا شروع میکنیم از تویوتا فیلدر سال برآمد 2008 سال мотор 1.5 коробкаш автоматик сӯзишвориш бензини холи краскаш сервисни кузовуш тоза. خب мотор коробка ходовой соли دوستانی عزیز кузовуш тоза гуфтем 4 та балони пачка дорад ҳамагӣ пробегаш 130,000 километр гаштагай. ҳуҷҷат утилизатсия кардаги тайёр задни камера коробка автоматик кондитсионер ях кор мекунад. ҳолати хуби техникӣ дар мебошад ва دوستانی عزیز қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 88,000 сомониш мегӯяд. харидори аниқ боше боз гуфтагиай савдо муомила мешавад. марҳамат дар рақамҳоро экрана метавонед муроҷиат кунед. дуюмин филдери фурӯши ман дӯстон соли 2007 мотор 1.8 коробкаш автоматик сӯзишвориш бензини холӣ. мошин яксола ҳуҷҷат утилизатсия растамошка тонировка ҳамаш қоидави кардагӣ. хоб дискҳои престижни дорад 4 та балони пачка кузовуш тозаҳак мотор коробка ходовой соз. мошин бекамолият дӯстони азиз гуфтагиай 4 электропакет стеклобарнӣ кор мекунад. мошин салоншам тозаҳак коробкаш автоматик гуфтем задни камера дорад. 2007 сол мошин дӯстон баҳо бетиҳем ки мақсад чӣ хел ҳолати беҳтарина. пробегаш ҳамагӣ 140,000 километр гаштагиай. нархша 93,000 сомониш мегӯяд. марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз дигар эълони мо Toyota Fielder соли 2014 будааст. мотор 1.5 коробкаш автоматик сӯзишвориш гибрид яъне ки ҳам ба аккумулятор ҳам ба бензин гуфтагӣ ҳамагӣ дар 100 километр 5 литр аз худ дорад. гибрид ҳамагӣ пробегаш 87,000 километр гаштагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 110,000 сомониш мегӯяд. ҳолати хуби техникӣ дар рақамҳои 985 70 00 06 қади занг бизанед. маълумоти пурра ва информатсионро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз чорумин Toyota Fielder фурӯшимон бо нархи 87,500 сомонӣ. хоб соли баромад 2007 сол мотор 1.5 коробкаш автоматик сӯзишвориш бензини холи хади ҳаракат мекунад. мошин гуфтага дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. краскаш сабсафед ҳолати хуби техникӣ. тонировка дорад 4 та балони пачка кузовуш тоза. хоб аз учур симат кардагии номерош транзит дӯстони азиз нархаш 87,500 сомон дар рақамҳои 943 40 08 08 қади занг бизанед. ман дӯстон гуфта намудам ки мақсад пешакӣ хоҳиш мекунам ба ягон каса ягон сум пешпардохт залог напартоем то рафта хонара яъне ки ҳамин мошини аз наздик дида баъдан метавонед бихаред. зиндаву сарбаланд. кадомиҳоед ки простата дорем бародари азиз масъалаи простатит хати метавонед широинар семела муроҷиат кунем бародаро ва бародарое ки кишешни рудоҳо хна гирифтагиай қирқир мекуна бародари азиз метавонед шумоани семела муроҷиат ва мо қарор дорем дар метро марино виҳиди 4 раҳмат барои дастгирӣ. инак мо мегузарем ба панҷумин мошини имрӯзаамон. хоб дӯстони азиз Toyota Fielder навбатиамон панҷумин мошини фурӯшимон соли 2015 чиста вагони мотор 1.5 коробкаш автоматик сӯзишвориш гибрид дар 100 километр ҳамагӣ 5 литр аз худ дорад. краскаш сип сиёҳак дискҳои престижни 4 та балони пачка ҳолати бениҳоят хуб растамошка утилизатсия ҳуҷҷат кардагӣ ҳамаш қонуну қоидааш кардагӣ. мошин дигар расходиш намекунед. гибрид гуфтем автоматик кондитсионер ях кор мекунад. дар электропакет ҳамаи наводаш кор мекунад. нархаш 109,000 сомонӣ. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. пас дар рақамҳои 977 64 44 қади метавонед дар тамос боред. дӯстони азиз шашумин филдери фурӯшимон соли 2016 будааст. хоб мотор 1.5 коробкаш автоматик сӯзишвориш гибрид дискҳои престижни дорад 4 та балони пачка. краска нигоҳ кунед дӯстони чӣ хеле мақсад ки хоб сурхи ҷигарӣ будааст. гибрид дар шаҳри душанбе вагони ҳамагӣ гуфтагиай дӯстон 119,000 пробег 119,000 километр гаштагиай. бениҳоят хуб ҳамаи наводаш кор мекунад. мултирули
دو طرفه در الکتروپاکت نرخش 117,000 سومانی. این ماشین قرار دارد در شهر دوشنبه. برای من در رقم‌های روی اکران زنگ بزنید. دوستان عزیز، باز با شما در نوار آینده کدام مارکه ماشین میخواهید که یک نوار کنید در کامنت بنویسید و پادپیس کنید. انتظار شاید خداخواه در نوار آینده حتما جایگیری میکنیم. اخیراً اعلان در نوار امروز تویوتا فیلدر سال برآمدش 2007 سال موتور 1.5 коробкаш автоматикаи сӯзишвориш бензини хуле мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш дӯстони азиз хоб 73,000 сомониш мегӯяд. дар шаҳри душанбе гуфтем ҳолати хуби техникӣ классика сервисни кузофиш тоза. рақамҳои 501 04 7016 хел метавонед занг мезанед. боз гуфт агар савдо муомила мешавад. дӯстони азиз боқӣ сарбаланд бошед. навори имзои мо дар канали арзон тиҷобаҳандиён ҳастед. зинда ва сарбаланд бошед. лайкҳоро бизанед. кадом намуди мошин мехоҳед ки як навор кунем бинависед. дар навори оянда ҳатман ҷойгириш мекунем. хайр дӯстон, худованд нигоҳбон.